чӣ қадар серталаб бош, супоришота назорат кун. Ту ҷавон ҳастӣ, бениҳоят ҷавон ҳастӣ. Ман синни соли шумо акнун ба директори совхоз таъин шудам. Ту гушта нистӣ. тура ягон кас фишор оварда наметавонад. туда ягон кас намегӯяд ин масъала гирифта ин шудади ин шудади, ман бароям таъин кардам. агар каси дигар мешид мардума нархи навора арзон кун, таъминота насб кун, сатҳи баланд, нақлиёт вай равад, барқаш бошад. дар муошират муомила ҳеҷ гоҳ ба дағали роҳ натиз забони покиза дошта бошед. адеда дар хонаи соҳибкор накун, ресторан нарав, дар хонаи як иштирокчӣ, як кампир, як бевазан бирав. аз ҳама беҳтарин чизе ки ҳамун сандуқ кашда бошад, дастон меро дар пешан мемонад. ифтихор мекунад ки раис шаҳр хонаи ман даромадад. муваффақият. Ташаккур ҷаноb. барои кор.